чанд саволе дорам, мехоҳам посухашро бигирам. Шахсе 5 вақт намозро адо мекунад, вале нос мекашад ва ҳама корҳои ғайриисломиро бас кардааст, вале носро не. Дар бораи нос каме равшанӣ меандохтед. Ман барои пайдо кардани ризқу рӯзӣ ба шаҳри Душанбе рафтам, дар сохтмон кор мекунам. Дар рӯзи ҷумъа маро иҷозат намедиҳанд ки ба намози ҷумъа равам. Дар ин ҳолат ман гунаҳгор мешавам ё не? Бо эҳтиром, мухлиси ашадии шумо. Агар бародар зарраи фурсат бошад барои адо кардани намози ҷумъа истифода кунед. Агар дар куҷое ки шумо бошин фурсаташ бошад, агар аз ҳамон сардорҳотон илтимос кунен, зора кунен, тавалло кунен, агар иҷозат додан ҳатмӣ коре кунен ки омада ҷумъаро хонед. Лекин вақте ки раисҳои шумо, сардорҳои шумо шуморо рухсат надоданд, иҷозат надоданд, дар гуноҳи шумо онҳо шарик ҳастанд. Дорухонаи шифофармо доруҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Самюн Ван барои шахсоне ки хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. М плюс Эпимедиум барои боқувват шудан, хуб кардани гардиши хун, барои тӯлонӣ кардани ҳамхобагӣ. Мас Пигменто барои касалиҳои псориаз ва сафедшавии пӯст. Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар. Крем Френк барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ. Масла Хилбе барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он. Фатзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Оё шумо барои гузаштан аз сарҳад душворӣ мекашед? Муҳлати ҳуҷҷатҳоятон ба охир расидааст. Пас ман барои шумо хизматрасонии ширкати Нурмуҳаммадро пешниҳод мекунам. Бо мошинҳои наву замонавӣ, бо бовариву эътимоди комил, тавассути ронандагони марду зан шуморо аз манзили истиқоматиятон то хати сарҳад бурда барои убури марз мусоидат менамоянд. Ёдовар мешавем ки агар шумо аз номи шабакаи Ҳоҷи Мирзо муроҷиат намоед, бароятон тахфиф ироа карда мешавад. Рақамҳо барои тамос: ҷамъ 7 926 319 59 61. Тавалло кунед. Агар иҷозат додан ҳатмӣ коре кунед ки омада ҷумъаро хонед. Лекин вақте ки раисҳои шумо, сардорҳои шумо шуморо рухсат надоданд, иҷозат надоданд, дар гуноҳи шумо онҳо шарик ҳастанд. Ва шумо метавонед ки яъне баъди адои ҷумъа халифаи ҷумъа, яъне намози пешина адо кунед. Ва дар боби нос чанд борҳо гуфтем ки яъне дар дасти ман як китобе ҳаст аз як шайхи араб, чопи Мадина ҳаст, ки дар боби ҳамин мухаддирот, чӣ аз сигарету, чӣ аз носу, чӣ аз героину, чӣ аз бангу, аз нашаву, аз ҳама инҳо суҳбат кардагӣ ҳаст. Ҳама инҳоро як ҳадис пайғамбари худоро далел мекунад ки пайғамбари худо гуфта будааст: ла зарара вала зирора фил ислом. Ислом гуфт чунин шиоре дорад. Исломи мо як шиор дорад, ҳамаи шумо донед: на ба касе зарар бирасон, на аз чизе зарар бубин. Пайғамбар гуфтанд: на ба касе зарар бирасон, на аз чизе зарар бубин. Ин шиори тамоми мусалмон ҳост. Бояд ки ҳамаи мо ва шумо бо ин шиор амалкунанда бошем. Яъне нос, сигарет, ҳамаи инҳо зараркунанда дар ҷони мо ва шумо ҳастанд. Бародарои азизе ки Қуръонро хонда наметавонед бо забони арабӣ, ина бо тарҷумаи тоҷикӣ ва ҳамчунин бо ҳарфҳои кирилликӣ тарзи хондани Қуръон. Ина бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, ба номи Худованди бахшандаю меҳрубон. Ҳам забони арабӣ қатъи нависагӣ, ҳам бо забони кирилликӣ тарзи хонданаш, ҳам тарҷумаш ҳастак. Инна аътайнака алкавсар фасалли лираббика ванҳар. Ина якум оят. Ба дурустӣ ки мо туро кавсар ато кардем. Якум оят. Инна аътайнака алкавсар. Ҳар як ояте ки мехоне тарҷумаш ҳаст, ҳам ба забони арабӣ нависагӣ, ҳам ба забони кирилликӣ нависагӣ, ҳам тарҷумаш бо забони тоҷикӣ ҳаст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Худованд дунё ва охирати мо ва шуморо обод кунад. Домлои азиз, ман дар синни 63 қадам мондам. Саломатиам худо ба шукр хуб аст. 4 сол пеш духтари 24 солаам аз дунё гузашт. Баъди ин занам азо гирифтааст. Аз бари ман дур хоб мекунад. Муддати 3-4 сол шудааст ки мо зинда ҷудо. Аз нигоҳи ислом аҳволи ману занам дар қиёмат чӣ мешуда бошад? Ё ки ман мехоҳам ки бо ӯ наздик бошам, ӯ мегрезад. Яъне баъди 24 сола духтараш аз дунё гузаштан, ин зан азо гирифтааст. Азош ба мақсаде ки яъне дигар бо шавҳараш ҳамхобагӣ намекунад ва дар паҳлӯи шавҳараш намеистад. 3-4 сол шудааст ки ин аҳвол дар ин мард дучор шудааст. Бовар кунед, дар мусибат одам бояд сабркунанда бошад. Худованд дар Қуръон мегӯяд ки وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خداوند میگوید بشارت ده آن کسانی را که بالای اونها مصیبت می آید و اونها میگویند که ما از خدا هستیم و به سوی خدا بازگشت داریم. این دختر اگر 24 ساله از دنیا گذشته باشد، این باید عبرت برای مادرش باشد که روز از روزها مادرش هم از دنیا میگذرد و این احوالی که اون شوهر دوچار گردانیده است، با این احوال در نزد خدا چی جواب میگوید؟ حال من در قیامت میگوید چی میشود؟ حال تو در قیامت این است که در قیامت هم این زن از تو جدا هست. پیغمبر خدا گفتند که زنها را پیش شوهر میارند، میگویند آیا با این زن میخواهی که در همین جنت زندگی را دوام دهی؟ اگر زنی نیکوکار باشد، اگر زنی نیکبخت باشد، اگر زنی باشد که با قدر شوهر میرسیدگی باشد، این مرد چی میگوید؟ البته میخواهم که در جنتم همراه این زن باشم. و این زن میگوید از حورهای جنتی دیده با زینتش زیباگیش زیادتر میشده است. لیکن زنی که در دنیا مرد آزار میدهد، مرد غم و دقت میدهد، مثل این مادری که کرده است، اینها از این شوهر جدا هستند. راحت این شوهر دیگر در جنت نمیبینند. انشاءالله این سوالهای خیلی زیاد در باب زنها نزد من هست. از این خاطر من هم به یک خلاصه آمدم که در باب زنها یک صحبت مکمل انشاءالله برای شما میرسانم که همین زنها مردها را احترام کنند. البته سبب به احترامی مردها امروز به همه ما و شما معلوم است که زنها از امر معروف دور هستند. زنها سخن خدا را نمیشنوند. زنها از این صحبت‌های ما محروم هستند. برای همین است این مصیبت بالای تمام مردها آمده است که زنها نمیدانند که شوهر در اسلام چه قدر و چه قیمت دارد. السلام علیکم داملای شیرین سخن. التماس با همین سوال من جواب گوید. در خانه گربه داشتن ممکن است؟ ممکن است. اگر در خانه کسی که سگ پیغمبر خدا من کردن، لیکن اگر در خانه که گربه باشد به گربه اجازت دادن. ناخونی دست و پا را هر دویش را یک جایه گرفتن درست است یا نه؟ درست است. اگر ناخونی دست و پا را در یک مجلس، یعنی در همین روز جمعه، اگر ما و شما تازه کنیم، این سنت است، این بهتر است، این البته افضل تر است. یک کودک 10 ساله را نمازخوان کردن و در وقت نماز سنت را بلند خواندن درست است؟ بلند البته درست است. برای تعلیم دادن این کودک 10 ساله، یعنی خواندن نماز سنت و خواندن نماز فرض با طریق آواز بلند که تا که کودک تعلیم نماز گیرد، البته جایز است، درست است، یگان ضرر و زیان و گناه ندارد. در وقت نماز فرض بعد از امام سلام دادن با طرف راست و چپ درست است. در نماز در دستت ساعت باشد درست است، درست است. با ساعت نماز خواندن هیچ گناهی ندارد، لیکن بعد از امام البته سلام میدهیم. بعدی که امام سلام میدهد السلام علیکم و رحمت الله، شما السلام علیکم و رحمت الله میگویید. یعنی سلام البته بعد امام شما هم سلام میدهید، لفظ سلام شما هم تکرار میکنید. Шахсоне ки дар хонаи худ магнитофон баланд карда ҳамсояро озор медиҳанд, оё аз рӯи ислом аст? На, аз рӯи ислом нест, балки одам албатта гунаҳгор мешавад. Мо дар ин боб суҳбат доштем ки дар хонаҳое ки магнитофонҳо баланд кардагӣ ҳаст ва озори ҳамсоя мешавад, инаш боз гуноҳи, яъне гуноҳи дуюм дараҷаш аст. Гуноҳи якум дараҷаш ин аст ки ту аз раҳмати Худо дур мешавӣ. Беҳтарини сурат ҳамин аст ки ин магнитофонҳое ки дар хона дорем, дар инҳо шумо кассетаҳои амри маъруфа гузоред, дар ин магнитофонҳо шумо садои Қуръона гузоред, то ки дар хонаҳои шумо агарчи худат намехонӣ Қуръон, агарчи вақти қуръонхонӣ надорӣ, ақаллан ҳамон тиловати Қуръон дар хонаи ту садо диҳад. Иншоаллоҳ баракат мешавад, нур мешавад ва тамоми ҷин ва тамоми он чизе ки зараррасон аст, ҳамаи инҳо аз садои Қуръон мегрезанд. Ки вақте ки шумо магнитофона бо тамоми овоз баланд мекунед, ки ҳатто ки маънои ҳамон суруда шумо намефаҳмед, фақат ҳамин як грум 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 басту халос. Дар ин ҳолат шумо даъват мекунед, балоро даъват мекунед ба сӯи хонатон. Ассалому алайкум. Як рӯз аз бозори ҳамин Сомонӣ гузар доштум, харид карда истода будам. Бовар кунед, як бай дар ҳамон кассета садо медод. Хуб бадбахт будааст ҳамон ҳофиз. Кадом бадбахти русиёе будааст, чунон як гапҳои бешармӣ, беҳаёна дар дохили ҳамин сабтиш вуҷуд дорад. Боз тамоми он касоне ки дар атрофи ҳамон ҳофиз ҷамъ шудагӣ аст, ҳамаи онҳо бо тамоми овоз бо дастгирӣ кардисанд. Бовар кунед, вай ман талаффуз карда наметавонам. Бениҳоят гапи қабеҳ. Ана ҳамин гуна кассетаҳо дар хонаи мо шумо садо медиҳад. Ин суратҳои яҳудиҳое ки ҳар рӯз шикори мусалмон мекунанд, ки болои хонаи мо шумо қарор доранд, инҳош кифоят накарда буд ки боз ин садоҳои хеле нохуба дар хонадони мо шумо садо медиҳанд. Хонаи мусалмон, хонаи одами мусалмон бояд ки чӣ дошта бошад? Хонаи одами мусалмон бояд ки сурати Каъба дошта бошад. Дар хонаи одами мусалмон бояд ки сураи Ояталкурсӣ бошад. Дар хонаи одами мусалмон бояд ки Қуръон аз болои ҷевадон раҳбари хона гузошта шидагӣ бошад. На сурати ин актиёрҳову ин бозингарҳое ки дар киноҳо мо шумо мебинем, ки онҳо дар давоми ҳамин 3 соате ки кино меравад ё 2 соате ки кино меравад, бо чандин зан дар ҳамон дохили кино аллакай зино мекунанд. Ҳамонҳоро бо мо шумо болои хона ҷо кардем. Бовар кунед, аз ин да бадбахтӣ нест. Бовар ки ҳаё инсон бояд шарм кунад ки нахоҳ дар хонаи мусалмон сурати кофир бояд ки гузоштагӣ бошад. Кани шумо як гузар кунед, ҳамин давлатҳои куфр рафтаву тамошо кунед, дар кадом хонаи кофир Қуръон аст, дар кадом хонаи кофир сурати Каъба гузоштагӣ аст, дар кадом хонаи кофир сураи Ояталкурсӣ гузоштагӣ аст. Чаро мо тақлиди онҳо мекунем? Чаро онҳо тақлиди мо намекунанд? Чаро мо либоси онҳоро мепӯшем? Чаро онҳо либоси моро намепӯшанд? Инҳоро шумо худтон муқоиса кунед. Ассалому алайкум, муҳтарам домулло. Ман аз шумо хоҳиш мекунам ки дар бораи баъзан урфу одатҳое ки то ҳол дар байни мардуми мо вуҷуд доранд, ба мисли дар ҷанозаҳо иртиш додан, ҳафта, чилум, шашмоҳагӣ ва ғайра равшанӣ андозед ва то кадом андоза дурустӣ инро шарҳ диҳед. Шояд бо ин саволҳо шумо борҳо ҷавоб дода бошед, такрор ҳам шавад, илтимос бори дигар муфассалтар фаҳмонед. Дар маҳаллаи мо агар бо ҷанозахонҳои қаторӣ 1 сомонӣ диҳанд, ба ҳоҷиён 5 сомонӣ медиҳанд. Оё ин дуруст аст? Бо эҳтиром, яке аз мухлисони шумо. Бародари азиз, вақте ки ҳамон ҳоҷӣ ё домулое ки дар ҳамон маъракаи ҷаноза иштирок мекунад, вақте ки барои ӯ ту чӣ 5 сомонӣ медиҳӣ, чӣ 10 сомонӣ медиҳӣ, ина ту ба як нияти садақот медиҳӣ, он кас ира рад намекунад. ӯро қабул мекунад. Лекин ман надидам ҳеҷ ҳоҷиву ҳеҷ домулоеро ки вай талаб кунад ки маро 5 сомонӣ деҳ ё маро 10 сомонӣ деҳ. Ман надидам то ҳол ва нашунидам. Вақте ки онҳоро 5 сомонӣ додин, 10 сомонӣ додин, барои ҳамон хушнудии арвоҳотон ё барои як хатми Қуръон кардан, дигар баъд мазамматшон накунед ки ман шуморо 5 сомонӣ додам ё 10 сомонӣ додам, балки додем ба ӯ кас вазифадор кунед ки дар ҳаққи падару модари ман дуо кун. Вай хайр мешавад, вай зарар надорад. Лекин дар боби 40-уму 6 моҳагиву солу ҳафтаву имрӯз 20 рӯзагӣ ҳам баромадасту 60 рӯзагӣ ҳам баромадасту боз 2 солагӣ қайд мекунем, 3 солагӣ қайд мекунем, инҳо баромадан, инҳоро боз ман такрор мекунам ки инҳо аз ислом нестанд. Дар ягон аҳодисҳои пайғамбари Худо нагузаштааст ки хо пайғамбар хо асҳоби ӯро 3 бегаина карда бошанд ё ҳафта дода бошанд ё 40 дода бошанд ё дигар маъракаҳое ки ҳастанд. Инҳо урф ва одатҳое ҳастанд ки дар байни мо ва шумо инҳоро душманони ислом пайдо карданд. Барои шикастани иқтисоди мусалмон ҳаминҳоро бароварданд. Имрӯз иқтисоди моро шикастанд. Бовар кунед, мо ҳеҷ кадомон бой шуда наметавонем, барое ки шукри Худо 10 та фарзанд дорем, 10 фарзанд дорем. Агар ҳар кадоми ӯ 1 сол пас аз дунё гузаранд, ин қадар маъракае ки мо шумо мегузаронем, ҳисоб кунед чанд ҳазор долларро ташкил медиҳад. Бовар кунед, ҳамин 6 моҳагиву 40-уму ҳамин нону маъракаҳое ки баромадааст, ҳаминҳо чунон дар байни мо ва шумо як амали хеле зишти дигарро пайдо карданд. Чӣ амали зишт аст? Падару модарро дӯст доштан ин фарз аст. Падару модар дӯст доштан фарз аст. Лекин вақте падару модар бемор мешавад, мо дигар аз мурданаш фаромӯш кардагем, мурданаш дар майлаш розӣ ҳастем, лекин аз маъракаш метарсем. Дигар ҳеҷ ғамгин нестем ки падармонам гузашт, майлаш гузарад, модарам гузашт, майлаш гузарад. Лекин маъракаеро чӣ хеле мекарда бошед? Ин қадар маблаға аз куҷо ман меёфта бошам? Бовар ки ман дар фикри дигар муҳаббати падару модар нестем, фақат ҳамин дар хаёли мо фақат нону маъракаш мегузарад. Аз хона берун баромада наметавонем, ҳеҷ ҷо истироҳат карда наметавонем. Тамоми дари роҳат барои одами мусалмон баста шидааст. Барои маблағ надорем дигар. Як китоба барои таблиғ харида наметавонем. 4 суме ки меёбем пасандоз кардем барои падару модар ман мурда шуд. Нест дигар, мондем. Чӣ кор кунем? Имрӯз бояд ки ҳама иттифоқ шаванд. Ақаллан каме аз аминҳоро аз байн берун кунем. Ақаллан 3 бегаинаша нобуд кунем. Ақаллан ҳамин 40-уму 20-уму 6 моҳаву дигари дигарша дур кунем. Кадом аз инсоне ки нону маърака мекунад, вақте хонадонаш меравӣ, бовар кунем фақат гапш ҳамин аст: бисёр мушкилмон омад, бисёр мушкилмон омад, бисёр зурмон омад. Ҳатто ки даст ба қарзам задан, аз куҷо ӯ хайри эҳсон мешавад? Қарз ба қарз хайри эҳсон кардагида, бовар ки ҳамун хурдагӣ одам гунаҳгор мешавад худаш. Ҳафтума тамом кардем то охири сол панҷшанбегӣ. Имрӯз чунон бо бераҳм мешидем ки аз 10 нафару 15 нафар дар хонаҳо кам нестанд. 3 тавақ, 4 тавақ ҳар рӯзи панҷшанбе. Дигар дар ин бобат бовар кунед, ман ҳеҷ суҳбат кардаам наметавонам. Ина фақат бояд ки ҳамбастагӣ бошад, чӣ аз тарафи вакили маҳалла, чӣ аз тарафи ҳамон назоратчие ки дар маҳалла аз тарафи коргарҳои органҳои дохилӣ вобаста ҳастанд. Яъне ҳама каса агар ба ин мубориза барем, иншоаллоҳ мо инро аз байн нобуд мекунем. Лекин барои нобуд карданаш баъзе аз бародарҳо шояд ки хафа ҳам шаванд. Хафа ҳам ки шаванд, ислом дастураш ин нест. Худованд дар Қуръон мегӯяд: ва ма яъмал мисқола зарратин хайран яра ва ма яъмал мисқола зарратин шарран яра. Хайр эҳсон дастат мерасад, ман зид нестам. Дар ҳаққи падару модарат хайр эҳсон кун, боз ҳамсояҳота дастгирӣ кун барои рӯҳонияти падару модарат. Хоб, ин залале надорад. Яъне хайри эҳсони мо тибқи ақоиди ақидае ки мо дорем ба рӯҳонияти падару модар мерасад. Хайри эҳсоне ки мекунем, агар як сомонӣ ҳам ки бошад, ба рӯҳи падару модари мо шумо мерасад, лекин бо шарте ки мо шароит дошта бошем, бо шарте ки дастмон расад. Худованд мегӯяд ки кадоми шумо аз дар дунё агар заррае боз бо як миқдор як зарраи амали нек дошта бошед, дар назди ман подоши нек дода мешавед. Агар заррае аз бадӣ дошта бошед, дар назди ман подоши бад ва ҷазои бада мунтазир шавед. Яъне касе ки дар дунё чизе ки мекунад, оқибат ҳосилша дар назди Худо медаравад ва мегирад. بسم الله الرحمن الرحیم. درود و رحمت باد بر تو عالم شیرین زبان و شیرین گفتار. سوال ما با شما همین است که ما حالا جوان هستیم، لیکن یک خصلت داریم که اگر در محلمون معرکه توی عروسی برپا شود، سر راه را گرفته از داماد، یعنی از شاه بچه، شهتاز گفته پول طلب میکنیم. آیا شهتاز در اسلام هست یا نه؟ برادرای اسلامی، جوانهایی که باور کنین شما مثل یک بهترین گل در داخل مسجد هستین. خوش به حال شما که در جوانی شما توبه کردین، در جوانی به سوی خدا رجوع کردین، در جوانی قدمهای شما به سوی مسجد است. خوش به حال تو، خوش به حال همه شما جوانها. لیکن عملهای هست که باز این کردارهای نیک شما را نابود میکنند. از آن جمله همی شهتاز. شهتاز از اسلام نیست، این بلکه تله و تاراج کردن است. یعنی وقتی که همون داماد وقتی که با محله شما قدم میزند، تا جایی که اون محله در خرسندی باشد که از محله ما یک عروسی را، یک دختری را میبرند، یعنی بروقت‌تر میبرند، تا که آینده اگر این دختر میایستاد شاید که فسادی این محله ما میشد. امروز خدا را شکر که این از محله ما با یک خرسندی البته گسیل شده ایستاده است. برای این باید که شما شکرانه کنید. یکی وقتی که مردمی که از طرف شهر آمدگی هستند شما شهتاز طلب میکنین، این مثل که در راه یک کس میقپی و پول و مالش از جیبش کشیده میگیری و این راضی نیست که به تو یگان چیز دیهد، تو مجبور میکنی تا اگر مرا 20 سوم ندی یا 40 سوم ندهی، من راه را برای تو کشاده نمیکنم. این حرام است، این پول برای شما. این تله و تاراج کردن یا غصب کردن است. برای همین به این هیچ وقت جوانها راه ندین. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، التماس میکنم به سوال من جواب گردانی. یک شخص با من گفت که در دنیا خوشرویترین یوسف است، پسر حضرت یعقوب. التماس میکنم سوال را پر فهمانی. او با ما گفت 99% خوشرویی را حضرت یوسف دارد و یک حصه او را در تمام بنده های مؤمن خداوند تقسیم کرده است. حق است. حضرت یوسف بی نهایت زیبا بودند، بی نهایت حسن و جمال داشتند. رسول اکرم گفتند من در آسمان چهارم با یوسف روبرو شدم شب معراج. چنان زینت داشتند، چنان زینت داشتند، وقتی که در اصحابش این حکایت کرد که هیچ وصفی او را کردن ناممکن است. حتی در قرآن هم قصه یوسف میگذرد که زنهای مصر وقتی که یوسف دیدن در پیش خود همون سبزوات داشتن برای ریزه کردن، حسن یوسف چنان به آنها غلبه کرد که دستهای خود بریدن و درکدار نشدند. Дастҳои худа хуншор кардан, даракдор нашуданд, зеро ки ҳусни Юсуфа дидагӣ одам яъне тамоман аз ҳуш мерафт. Лекин яке аз ҳадисҳои пайғамбари Худо да яке аз саҳобаҳо мегӯяд: рӯзе ман меҳмони пайғамбар будам. Шаби мегӯяд 14 моҳ буд, мегӯяд, яъне шаби 14 моҳ, моҳ чӣ қадар равшан аз зебо ҳаст. Мегӯяд ман дар паҳлӯи пайғамбари Худо нишаста будам. Пайғамбар мегӯяд суҳбат дошт, яъне пайғамбари мо ва шумо. Мегӯяд дар ҳамон хонае ки нишаста будем, нури пайғамбари Худо мегӯяд ҳамон хонаро фаро гирифта буд. Ҳамин саҳобаи пайғамбар мегӯяд қасам ба Худо, мегӯяд ман гоҳ мегӯяд маҳтоба нигоҳ мекардам, равшаниша, гоҳ мегӯяд чеҳраи пайғамбари Худора, ба Худо қасам ки чеҳраи пайғамбар мегӯяд аз моҳтоб дида равшантар буд. Яъне пайғамбари мо ва шумо аз маҳтобам дида равшантар буданд. Яъне ҳусни Расули Акрам аз ҳусни Юсуфам дида болотар буданд. Ассалому алайкум бобои Ҳоҷи Мирзо ҷон, мо хоҳиш дорем аз забони шумо шунавем ҷавоби саволро сода карда ба мо фаҳмонед. Мардаке ки қошашро метарошад гунаҳкор мешавад ё на? Ин аблаҳ аз касе қоша метарошад. Нахоҳ мард қоша тарошад. Мард мард аст. Қоштарошӣ, қош чиндан, чигунае ки мо аз ҳадис пайғамбари Худо ба шумо расонида будам ки 4 тоифаро пайғамбари Худо лаънат карда буд, ки яктаи ҳамун ки ҳаст? Занҳое ки қошҳои худа борик мекунанд ва касоне ки бо ин қош борик кардан бо мутахассисанд. Аз ҳисоби ҳамин қош чиндан онҳо пул мегиранд, мол мегиранд. Дигараш занҳое буданд ки дандонҳои худа борик мекарданд. Дигараш занҳое буданд ки чеҳраҳои худшон дар хол мегузоштанд. Дигараш занҳое буданд ки мӯйҳои улама мекарданд. Пайғамбари Худо гуфт ки инҳо дар ҳусни худододагӣ тағйир дароварданд, тағйирот дароварданд. Ин қасами шайтон буд ки қасам ба азамати ту эй Худованд, ман дар чеҳраи ин фарзанди одам тағйирот медарорам. Ҳамин гумони шайтон ҳақ баромад. Имрӯз занҳоро тамошо кунед, қошҳо борик кардагӣ ҳастанд, мӯйҳои улама доранд, холҳо мегузоранд, дандонҳои борик доранд. Инҳоро пайғамбари Худо лаънат кард. Агар мабодои мардҳое ки имрӯз агар ина истифода кунанд, инҳо ҳам дар лаънати Худованд дохил мешаванд. Бисёр аблаҳӣ ҳаст, бисёр шармандагӣ ҳаст. Шумо бовар кунед, ҳамон ман бисёр ахборотҳоро нигоҳ мекунам, ба ахборот бисёр таваҷҷӯҳи зиёд дорам. Вақте мардуми Испанияро тамошо кунед ё мардуми Италияро, дар як гӯш мард 3 гӯшвор дорад, 3 гӯшвор, ё дар лабҳошон нигинаҳо сахт кардагӣ ҳастанд, дар бинӣ ҳам нигина сахт кардагӣ ҳастанд ва дигар тағйиротҳои ҳамин мардҳо дароварданд. Лекин онҳо аз тоифае ҳастанд ки онҳоро мардҳои дигар истифода мекунанд.